зафар мирзоён ховаршинос донишманди тоҷик мушовири ректор оид ба иртибот бо ҷомеаи донишгоҳи давлатии кӯлоб ба номи абуабдуллоҳи рӯдакӣ имрӯз дар синни 78 солагӣ аз олам даргузашт. зафар мирзоён факултети шарқшиносии донишгоҳи миллии тоҷикистонро хатм кардааст. давоми солҳои 1970 ва то нимаи соли 1980 дар афғонистон ҳамчун тарҷумони гурӯҳҳои кории русӣ кор кардааст. китоби рӯҳимизиаш шоҳнома буда умре ба ҷустори торихи гузаштагон аз нигоҳи миллӣ буд. шиораш дар зиндагӣ ин буд: торихро набояд аз пушти айнаки урупоиён дид. нахустин нашри суҳбати мо аст ва бо устод зафар мирзоён оид ба 16 байте ки ҳама ҳастии худро, ҳамаи дороии худро сарфи ин шоҳнома кардааст. барои чӣ? шоҳнома аз байни каҷнигарон, каҷбинон ва аз одамони нотавон бине ки сухани шоҳномаро, сухани дариро хуб дӯст намедоштанд, гузашта то рӯзгорони мо омадааст. ҳатто номҳои мардумони моро пурра арабӣ карданд, забонро ҳам арабӣ карданд. ҳама муаллимони мактабҳо, омӯзгорони донишгоҳҳо гумон мекунанд ки ҳамун афсонаи бофтаву тофтаву сохтаи султон маҳмуд ва фирдавсӣ ки шоҳномаро навист ва буд барои тӯҳфа, барои яъне сила пули камаш дод, ин хафа шуд ва ҳаҷвия навист. ин душманҳои идеологии миллат ин чизаро бале душманҳои идеологӣ чун наметавонистанд барои миллатро хунсо кардан, яъне масалан асолаташро аз байн бурдан ҳар кор мекарданд. акнун миллатро месозем, аз нав месозем. ин миллат аз байн рафта буд, тақрибан ҳувияташро гум карда буд. ин гапҳои пурчӣ нест. худи арабҳо арабҳо як бисёр мардуми вай буданд, мардуми хурофотпараст буданд, дар биёбонҳо зиндагӣ мекарданд, мардуми бефарҳанги хурофотпараст буданд. сӯроби сиперӣ як шеър дорад ки ман ки номам номи тозӣ гаштааст, ҳам ғуломи ину ҳам он гаштааст. меравам машҳад ба побуси ризо, гарчи фирдавсӣ дар он ҷо хуфтааст. ман гуфтам ки дар шоҳнома аввалин бор дар бораи ҳамин таваллуди рустамиёна кесарева сеченӣ гуфтанд. хуб бояд бифаҳмонем ки падарсӯхтаи гитлер ҳамон се асли ориёиро моро гирифта вайрон кард, пиндори нек, гуфтори нек, кирдори некро. зафар мирзоён пажӯҳиши беш аз 20 солаи худ дар бораи ҷашни наврӯзро дар шакли як китоб бо номи ҷашни наврӯз омили худогоҳии миллӣ ба таб расонида буд. дар ин китоб аслан матлабҳои пажӯҳишии донишманди тоҷик гирдоварӣ шудаанд ки солҳои гуногун дар матбуот нашр шуда вижагиҳои наврӯзро аз паҳлӯҳои торихӣ ва аҳамияти фарҳангиаш ба хонанда пешкаш менамояд. дар баробари ин китоб ду асари дигари ин донишманд бо номҳои ниёиши некону покон ва худовандагори сухани порсӣ ба дасти хонанда расидааст. зафар хизмати бисёр зиёд кард, хизмати бисёр зиёд ва хоксорона кард. хизматеро кард ки барои мардум, барои миллати тоҷик, барои даврони истиқлоли мо, даврони худшиносии мо, худогоҳии мо ниҳоят зарур буд. амин зафар мирзо ба воситаи мекард, ба воситаи рӯ овардан ба таърихи бостони мо, шиносондани шахсиятҳои таърихӣ, ҳадафҳои шоҳнома, ҳадафҳои ҳаким фирдавсӣ аз шоҳнома, масалан дар бахши ватанхоҳӣ, ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ, ё ин ки масалан нақши рустам, нақши суроб, ё ин ки дигар чизо, ҳамаи инора ин дар барномаҳо бисёр ба чӣ мегӯянд, бисёр ба фурсат, оромона, бисёр олимона кушод. ин як. дуюм дар бахши манамин фарз ки мавзи дар бораи чакан ки ҷаҳонӣ шуд, зафар мирзо борҳо дар бораи ҳамун
рамзҳое ки дар гули чакан аст. Занҳое ки модарои мо, бибиҳои мо, ҳамаи мо, чакан ки фақат дар чи нест, дар Самарқанд ҳам аст, дар Бухоро ҳам аст, дар ҳама ҷо фақат уно чӣ мегӯянд ҳамун нишонаҳои худша доранд, ҳамун парламентҳо ин чизо шаклҳои гуногуни худша ҳамаи ҳамуна кушода дод ҳамин Зафар Мирзо ки мисол офтоба ифода мекунад, ваҳдата ифода мекунад, сурха ино ифода мекунад. танҳо дар соли 2022 ва 2023 4 китоб ба нашр расонидааст ва охирин китобаш се шикасти ориёиҳо унвон дошт ки тамоми орзуву ормон ва андешаҳои худро дар ин китоб баён кардааст. устод Зафар Мирзоён то ин замон дар кафедраи журналистикаи донишгоҳи давлатии Кӯло ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ ба донишҷӯёни факулта пиромуни мавзӯъҳои баёни андеша бо забони тоҷикӣ, усули нақднигорӣ дар журналистикаи муосир дарс ва омӯзиш медод. устод Мирзоев дар расонаҳои хабарии Тоҷикистон ва Эрон беш аз 700 мақолаҳои илмиву публисистӣ ба интишор расонидааст. дар аввал гуфтанӣ ҳастем ки худо рӯи устода шоду ҷӯша ҷаннат бигардонад. гуфтам ки устод аз камтарин тоҷик ва тоҷиктарин тоҷике буд ки ҳама вақт талош мекард ки барои миллат, барои давлат хизмат кунад ва тамоми таърифоти устод комилан барои арзишҳои миллӣ, баланд бардоштани ҳуввияти миллӣ бахшида шуда буд. дар назари ман ки яке аз шогирдони наздиктарини шумо будем ки мо ҳар рӯз қариб вом мехӯрдем, суҳбатҳо мекардем. устод дар назарам олиме буданд ки бе ормон аз дунё рафтан, чун асари барҷастаи хучонак ки ҳол ба дасти бисёри хонандаҳо нарасидааст. се шикасти ориёиҳо ки аз ибтидои лоиҳаи китоб ман қадди устод будам. устод ин китобда тамоми орзуву нияти миллии худша дар ҳамон ҷо баён кардааст. аз давраи ибтидоӣ то давраи кунунӣ ки аз нуқтаи назар аз адабиёт, сиёсат, фарҳанг, тамоми давраҳое ки чӣ омиле буд ки арзишҳои миллии тоҷикҳо дар давраҳои дури таърихӣ маҳдуд карда шуда буданд, дар ҳамин китобаш оварда. ман фикр мекунам устод Зафар Мирзоён аз ӯ тоҷикое буд ки тамоми дафтари кориш, қаламаш, ҳастиш хизматгори миллат буд. дар шаҳри Кӯлоб беш аз 10 сол боз маҳфиле бо номи Шоҳномахонӣ таъсис дода, ҷавононро аз ин китоби китобҳо тадрис медод. ба қавле ӯ шоири бедевон ва олими беунвон буд. Зафар Мирзоён донишманди тоҷик барои нашри китоби Худовандагони сухани порсӣ соҳиби ҷоизае ба номи Ашҳур Сафар шуда буд. ин китоб пажӯҳишҳои ин олими тоҷик дар бораи шоҳномаи Фирдавсиро дар бар мегирифт. Зафар Мирзоён шашумин нафарест ки ин ҷоизаро соҳиб шуда буд. ӯ чанд соли пеш низ барои нашри мақолаҳои таҳлилӣ соҳиби ҷоизаи Пайванди Гулмурод журналисти тоҷик шуда буд. китобаш ҳамин наздикӣ биромад, китоби се шикасти ориёиҳо тамоми донишҳои ки дар сарчашмаҳои таърихӣ дар бораи ориёиҳо ва шикасту нокомӣ дар марҳилаҳои гуногуни таърих рӯбарӯ шудан сабабош чи аст, ҳамонро гирд оварда дар як китоб ҷамъ кард. ин дониши бисёр фаровон аст ва он чизе ки шумо ишора кардед воқеан ин донишманд дона аст ки кори ҳар кас нест. осон нест ки масалан сарчашмаҳое ки ҳам дар арабӣ аст, ҳам дар форсӣ аст, ё ин ки дар русӣ аст, ё ин ки дар як ҷои дигар аст, бояд пора пора ҷуз аз китобҳои мухталифи дунё бояд ҷамъ мекунед ва як ҷилди бузург муайян мекунед, хулосаи худона. ин кори олимона аст, заҳмати бисёр донишманд. донишгоҳи Кӯлоб ки мо ҳамсуҳбат будем, дар ҳамунҷо ҳамин китобро муаррифӣ кард. ҳамин китоб рӯнамоӣ шуд. дар унҷо аз ман пурсид, унҷо суҳбати донишҷӯҳо ва устодои донишгоҳ бо камина буд, пурсид ки ҳамин хел чӣ кунем. ман гуфтам аз ин дигар ҷои хуб нест ки дар ин ҷо ҳам устодои донишгоҳ бошад, донишкада бошад, ҳам донишҷӯ бошад, ҳам оное ки мухлиси масалан ҳамин илм ҳастанд, чи ҳастанд. хайрият ки дар ҳамун ҷо рӯнамоӣ кард ва як аз ҳамин як нусха аз ҳамин китоб дар қатори дигарҳо бо соядаст ба ман дод. ва ман рафта 3 рӯз дар душанбе ин китобро варақ задам. он ҷоҳое ки пурра вая хондан дар кор, не ки он ҷоҳое ки
و مثلا آینده در ارسه یا که یا مقاله یا که یک چیزی درباره خودشناسی هویت ملی لازم می شود همونا برای من همونا خدمت گشتت زنگ زدم مبارکبادشون کردم گفتم که بسیار کتابی با قوت از هم از نقطه نظر علمی هم جنبه سرچشمه های علمی نهایت با قوت و بسیار مفید است و متاسفانه بعد این دوم بار که ما بسیار خسته بودم ما تلفن دوم بار جشن حق نظر غایب بود تلفن کردم گفت که بسیار حالتم چی است دوشنبه میرم ما گفتم در اونجا باز درباره این کتاب صحبت میکنیم صد افسوس هزار داره که همین چیز ما میسر نشدیم لیکن من گمان میکنم ظفر میرزا این پروفسور افتخاری دانشگاه آموزگاری شهر کلاب پروفسور افتخاری این واقعا عالی و بسیار دانشمندی و تندرست و میهن پرست